Таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи пурраи хабарҳо. Дар Димишқ вазири корҳои дохилии Ҷумҳурии Арабии Сурия генерал Муҳаммад Холид Раҳмон сафири Ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлати Кувайт Зубайдулло Зубайдзодаро ба ҳузур пазируфт. Тавре агентии Ховар бо истинод ба Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад, дар мулоқот масъалаҳои баргардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон аз Сурия ба ватан, ба роҳ мондани ҳамкорӣ миёни вазоратҳои корҳои дохилии ду кишвар, махсусан дар самти мубориза бо терроризму ифротгароӣ ва табодули сафарҳои намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ баррасӣ гардид. Филми «Хаёлпарастони музофоти» коргардони тоҷик Румӣ Шоазимов, ки дар киностудия «Тоҷикфилм» ба навор гирифта шудааст, дар фестивали байналмилалии падарон ва фарзандон дар шаҳри Орёли Россия сазовори се ҷоиза шуд, хабар дод Румӣ Шоазимов ба агентии Ховар. Коргардон Румӣ Шоазимов бо ҷоизаи махсуси ҳакамон, «Умеди наслҳо», ҳунарпеша Рафаат Шоазимова, ки нақши асосиро бозидааст, бо ҷоизаи ҳусни таваҷҷӯҳи тамошобин ва оҳангсоз Иқбол Завқибеков барои мусиқӣ барои филм навишта ба унвони лауреати дараҷаи як қадрдонӣ шуданд. Филми мо барои барномаи озмунӣ дар фестивали байналмилалии филмҳои Аз филм фестивал дар Италия, ки моҳи январи соли 2021 мавқуф гузошта шудааст, интихоб шуда буд. Дар ин озмун 11 филми мукаммали кишварҳои мухталиф ширкат хоҳанд кард. Илова бар ин, филм дар бораи озмунӣ дар фестивали байналмилалии Диарама International Film Festival, ки аз 18 декабри соли 2020 то 1 январи соли 2021 дар Ҳиндустон баргузор мешавад, намоиш дода хоҳад шуд, зикр намуд коргардони ҷавони тоҷик. Қаблан филми «Хаёлпарастони музофотӣ» дар фестивали байналмилалии Леонид Хромов сазовори ҷоизаи кашфи сол шуда буд. Дар Кобул маросими супоридани эътимодномаи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Исломии Афғонистон Саъди Шарифӣ ба президенти Ҷумҳурии Исломии Афғонистон Ашраф Ғанӣ баргузор гардид. Дар ин бора агентии Ховар бо истинод ба Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад. Дар маросим сафир дуруду паёми неки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба президенти Ҷумҳурии Исломии Афғонистон супорид. Президенти Ҷумҳурии Исломии Афғонистон Ашраф Ғанӣ бо ибрози таманниёти нек барои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз таваҷҷӯҳи хоси муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба густариши ҳамкории дуҷониба ситоиш кард ва хоҳони тавсеаи бештари равобит дар ҳамаи заминаҳо миёни ду кишвари бародар шуд. Ҳамзамон таъкид гардид, ки муносибатҳои ҳасанаи дуҷониба дар сатҳи олӣ ва зарфияти то ҳол истифода нашуда имконоти фарохро ҷиҳати вусъатбахшии робитаҳо байни ду кишвар фароҳам меоваранд. Вазири нақлиёти Тоҷикистон Азим Иброҳим дар вохӯрӣ бо масъулин ва кормандони соҳаи роҳдорӣ, сардорон ва мутасаддиёни идораҳои хоҷагии роҳҳо, муассисаҳои нигаҳдории роҳҳо ва дигар масъулини соҳа таъкид намуд, ки дар иҷрои вазифаҳои масъулиятталаб ба саҳлангорӣ роҳ надиҳанд. Зикр гардид, ки назар ба бунёду таҷдиди роҳҳо нигаҳдории онҳо мушкилтар аст. Аз ин лиҳоз роҳсозонро зарур аст софдилона ва бо виҷдони пок вазифаҳои бардӯшдоштаро иҷро намоянд, зеро роҳҳо бо маблағҳои ҳангуфт ва машаққати зиёд сохтаву ба истифода мешаванд. Дар ин росто вазири нақлиёт роҳдоронро ҳушдор дод, ки дар истифодаи техника ва маблағҳои барои таъмиру нигаҳдорӣ ҷудо эҳтиёткор бошанд, ба қонуншиканию хунукназарӣ роҳ надиҳанд, ҳаракати бехатари воситаҳои нақлиётро тавассути роҳҳои мамлакат таъмин намоянд. Новобаста аз барфу борон роҳҳо бояд боз бошанд. Дар вохӯрӣ ҳамзамон муовини вазири нақлиёти ҷумҳурӣ Шуҷоат Сироҷзода ва сардори раёсати сохтумон ва хоҷагии роҳҳои Вазорати нақлиёт Алоуддин Аноятшоев оид ба омодагии муассисаҳо ва корҳои роҳдорӣ ба зимистон ва фаъолияти соҳаи нақлиёт дар 10 моҳи соли равон гузориш доданд. Нирӯҳои амниятии Афғонистон яке аз сарлашкарони калидии Толибон, Мулло Амирро, ки ҳамчун сарвари минтақаи Хинҷони вилояти Бағлон, ва се шарики мусаллаҳи ӯро маҳв намуданд. Дар ин бора агентии Синхуа хабар додааст. Тавре сухангӯи музофоти Хинҷони вилояти Бағлон Ҷавод Башорат ба Синхуа иттилоъ додааст, ҷангҷӯёни Толибон таҳти роҳбарии Мулло Амир, фармондеҳи маъруфи Толибон, пас аз нисфи рӯзи 6 декабр ба як постгоҳ дар маҳаллаи Коро дар минтақаи Хинҷон ҳамла карданд. Ҷавод Башорат Мулло Амирро як фармондеҳи маъруф номида гуфтааст, ки марги ӯ метавонад зарбаи ҷиддӣ ба Толибон дар вилояти Бағлон бошад. Дар натиҷаи як тирандозӣ дар минтақаи Чаҳоби вилояти Тахор, қисми шимолии Афғонистон, чаҳор ҷангӣ ва се корманди амнияти ин кишвар ба ҳалокат расиданд. Дар ин бора намояндаи расмии маъмурияти музофоти мазкур Муҳаммад Ҷавод Ҳаҷарӣ ба хабаргузории Синхуа хабар додааст. Тибқи иттилои манбаъ, ин даргирӣ 6 декабр тахминан соати 4 ба вақти маҳаллӣ пас аз ҳамлаи ҷангҷӯёни Толибон ба постгоҳҳои амниятӣ дар минтақаи ноороми Чаҳоб оғоз ёфтааст. Дар натиҷаи оташкушоии ҷавобии нерӯҳои амниятӣ шӯришчиён маҷбур шуданд, ки аз ҷои ҳодиса фирор кунанд ва чаҳор ҷасадро боқӣ гузоштанд. 7 декабр дар Китобхонаи миллии Тоҷикистон даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» оғоз гардид, ки он аз рӯи панҷ номинатсия идома меёбад. Дар оғози маросими бошукӯҳ ёрдамчии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Абдуҷаббор Раҳмонзода зикр дошт, ки озмунҳои ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» ва «Тоҷикистон ватани азизи ман» бо иқдомҳои наҷибу фарҳангпарваронаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардида, бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, нутқи отифӣ, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ ва таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ тибқи амри Президент аз рӯи панҷ номинатсия бо фарогирии мавқеъҳои бештар баргузор мешаванд. Ба андешаи Абдуҷаббор Раҳмонзода, хушбахтона, наврасону ҷавонон ва шаҳрвандони мамлакат аз таъкиду ишораҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон рамуз гирифта, кӯшиш карда истоданд, ки ба хотири ояндаи ватани азизашон бештар талош намуда, дониш омӯзанд. Сухандонӣ, сухан гуфтан, андешаи нек баён кардан аз қадим барои мардуми мо мерос мондааст. Бузургтарин чеҳраҳои адабию фарҳангӣ бо суханҳои пурмуҳтавои назари нек ва андешаҳои солиму диди ватандӯстона дар ҳама ҳолату вазъият мардумро бо ҳам муттаҳид карда, ғояҳои ватандӯстиро тарғиб карданд. Аз ин нуқтаи назар ҳар ишораи Пешвои миллат барои наврасону ҷавонони мо сабақи ибрат аст. Ҳадаф аз баргузории озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» низ он мебошад, ки мардуми мо сухандону китобхон бошанд, иброз дошт Маъсуф. Ёдовар мешавем, ки то 15 декабр дар Китобхонаи миллии Тоҷикистон даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» доир мегардад. Дар Китобхонаи миллӣ панҷ толори махсус барои ҳар номинатсия ҷудо шудаву озмун дар онҳо ҷараён дорад.